фикр карда дидам ба мардҳо се чиз дар зиндагиаш нагуфта меомадааст. Якумуш муҳаббат, дуюмуш ризқ насиба, сеюмуш марг. Мужик, намедонам бо чанд қайдига умрут мондай, умедворум ки барои мақсадат дар расиданда ҳаракат мекунӣ. Ман медонам ҳама чида тақдир таъйибдор мекунӣ. Мужик, тақдири туда навистагия ризқ насиба ва марг. Ман медонам баъди гапҳои ма комментарияда яхел негативҳо суханҳои бад менависам. Навис, чӣ қадар мехоҳӣ навис. Гӯё ки ту мара ганда бинӣ, мада бад мешава, туда хуб. Лекин баръакс. Боз як гапи дигар ҳам ҳаст. Газида наметавонӣ, айдури акос назан.